ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи якшанбе навор кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстии Ҷиликул Рушбек Сатторов говҳои гӯсаладор навор кардагем. ғуноҷино гӯсалаҳо буқо барои бастан буқои савдошидагӣ вест шиқати живои вест нархҳои аниқ ҳаст. буқои калони фарбе, модагоҳҳои фарбе ҳаст, молҳои майда, гӯсфандҳои бародар, бузои очабача навор кардем. якта лайка монда. Видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман подписатсия кунед. рафтем. Аз канали мо дур наравед. Саломат бошед, сарбаланд бошед. гови гӯсоладор дуюмзоид будааст. гӯсолаш ғуноҷин 4 литри 8 литр шир дора мега. $13,000 нархш савдо мешавад. 10,000 бозор кардааст. То 10,000. 8 литр акун намедонам метия наметия ами бисёр боша 5 та метия ами. гови гӯсоладор дуюмзоид будааст. ғуноҷин гӯсолаш саҳару бега 5-6 литр шир дора. 10,000 бо савдо мешавад. бозор чанд ка? то 8,500 бозор кардааст. гови аҳлай. гови гӯсоладор нархш 11,000 будааст. гӯсолаш буқача чандум шаи? дуюмзоид будааст. саҳару бега 8 та дора мега. ман мегӯм ки 4 та 5 та дора бисёр боша. 11,000 савдо мешава бо. гови гӯсоладор гови пиртарай панҷумзоид будааст. гӯсолаш зурайне кина. гӯсолаш ғуноҷин панҷумзоид гуфтестай 6 литр 7 литр шир дора. саҳару бега. нархш 15,000 бо савдо мешава. гӯсолаш хеле ашёра. то 12,000 бозор кардааст. гови пирайнеке. ба хотири гӯсолаш нагирен. ғуноҷини қисер барои мол кардан. панҷиним гуфтеста 4,100 сомон бозор кардаеста. 441. марҳамат. моли соза. ғуноҷини буғуз. ғуноҷини буғуза якум гӯсолаш. 2 моҳ пеш буқа мондагиай. нархш 7,000 мега бо савдо мешава. бозор ай 55 то 61 бозор кардаеста. ғуноҷини қисер, ғуноҷини ёш барои мол кардан. 4,000 нархш савдо мешава. 3,400 бозор кардааст. 34. мана нархи аниқ. ҳами буқача савдо шид мана ҳозир. акаи ҷамшед қати савдо шид. 4,200 савдо шид. акун меарзан намеарзан. ҳами касои мола мефаҳмам мана бинависен дар комментариҳо. мудагои фарбе ғуноҷин 9,000 гуфтаи судагиай. 7,500 7,700 кардаистай бозор. нархи модагови фарбе кушта гирифтанаш
455 сомон ай. Гӯшти тозааш. Нархи кушта гирифтан. Нархи буқача 4000 мега савдо мешава бо бозор 35 36 34 карда истай. ана буқачаҳои майда майда гусала бугема мешава 3500 ай савдо мешавам бо 2800 бозор карда истай. буқа барои бастан ҳози савдо шид бандша алиш карда истанд 10000 ровна савдо шид. наи буқачаам савдо шид буқаи қадаш пастарай фарбеҳай 6950 сомон 50 сумушкам 7000 савдо шид. савдо шид буқамана нархои аниқ килошам аниқай 255 кило бромадай 7800 сомон харидааст. буқа савдо шид кило ҳам мондагия чанд харидира 8000 30 сумушкам 8000 килош чанд қа бромад 304 кило мана айна дигай айна дига чи бугу бояд тай дига омад наи 262 кило 263 бромад наи 263 бромад 7000 ровна савдо шидай. на буқа барои бастан акамиз мол 10000 гуфтестай хоб 9200 9200 qilyapti shu qizni. Olga keling. 7650 сомон савдо шид буқа барои бастан. Миёнш тароз харобай. Тарозу мондагия ё не? Чанд чизай не ира намонда. Намонда, ҳа? ҳа буқа барои бастан. 10000 савдо мешава 8800 бозор карда истаира. буқа барои гӯшта фарбетарай 10000 уфтесудагиай 8700 бозор кардааст. гап зан. охе. номероро гап зан. 902 66 67 83 буқа фурӯша бо аста ягонта якта зираштон яке савдо нашид мана метавонем харидорӣ кунем гӯшта тайёра на буқаҳо барои бастан айнаҷа сар мекуна 9,5 ай то иҷара ай қафошонам нишон метин 9,5 савдо мешавад. синаш 10,5 бо савдо мешавад. бозор 9,000 пурсидаиста. инора боша 9,5 8000 якта майдаша 7,5 ам калай 8000 карда истанд. ма қушқори чори беҳад қушқори хушрӯай интернетка
беҳартишро қишқори чорӣ будааст 5000 сомон савдо мешавад. ҳаҷбуа коряфт хош қард 5000 гуфтесудагия бозор оли ягон чи напурсидааст. савдо шид гӯсфанди баррадор. гӯсфандам гӯсфанди ёш будааст. 2200 савдо шида харидааст. 2200. ҳуна бузои очабача савдо шуда 1150 1125 якташ монаи якташ очабача монаи дигимуш монаи қатия монаи наи ҳардуш мона наи шай наи ши дита бузғолаш 1125 сомонӣ харидааст мона. бузғолошонам калон калон шида я уже алахурай. мана гӯсфанди баррадор 2700 гуфтеста савдо мешава бозор 2000 2150 2100 кардаиста. гӯсфандаш миёнсол ёшам гуфта намешава пирам. ина гӯсфанди баррадор 2600 савдо мешава бозор оли конкретно нарх накардааст. гӯсфандаш пир будаи ина бараш ана бара